ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ан мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шавад дар ватсапи экраномада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон, Toyota Camry 10 ҳастад ки бо нархи арзон ҳастад. дӯстони азиз, Toyota Vitz ҳастад. дӯстони азиз, грузовой Gazelle ҳастад, Opel Hatchback ҳастад бо нархи арзон ва Toyota Corolla 10 ҳастад Дубай бо нархи арзон. дӯстони азиз, ва ҳастад тракторҳои фурӯшии комплект ҳастад, қати чизош ҳастад. ва дута дига Opel Caravan, дута Opel мисол сери свет, дига сафед ҳастад, дута Opel Caravan. Хоб Opel Vectra ҳам ҳастад бо нархи арзон. ВАЗ 21015 ҳастад, Opel Sedan ҳастад ва Daewoo Nexia ҳастад. Опшини навори хубай ва мошинои арзон ҳастад. Хоб навора то охираш тамошо мекунем. Кадоми мошине ки маъқул шуд бо ҳарфҳои зард дар пои номерошон мондага метавонем ки занг занем. Ва кадоми шумо ки мошини фурӯш бошед, агар ягон чизи фурӯшӣ дар WhatsApp рӯй кунем. Ва курси имза бошад 108 сомону 50 дирҳам. Бошад навора сам мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳад ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд, намедонам ба ки муроҷиат кунам. Мо ба шумо тавсия метиҳем компания Акай Нозимро. Акай Нозим борои шуморо аз территорияи Москва, аз территорияи метро Котельник борои шуморо ҷамъ мекунанд ва ба территорияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. Нархҳошон аз дигар компаниҳо ягон сум фарқ мекунад. Нархҳои арзон катия ва опти чандсолаи корӣ доранд. Хоб дӯстон, агар бори шумо 800 кило боло боша, худашон омада ба мошин аяму ҷои зистон яъне ки мегиранд. Бора айрӯи килош ҳисоб карда ба самти яъне ки Регард, Турсузода, Шаҳринав, Ҳисор, Душанбе, Файзобод, Рудакӣ, Ваҳдат, Бохтар, Калхозобод, Хумсангир, Кулол ва Московский, Восе ва дигар тарафҳо Муминобод оварда мерасонанд. ғайра территорияи Ленинободо 5 дига ҳам аҷо мегӯяд бор амихи рейс доранд. дӯстони азиз, ҳар ҳафта камасун яъне ки меомадаем. хоб яъне ки бори шуморо аз рӯи кило ҳисоб мекунанд. Агар шумо айноми кардани мо гап занем, ба шумо ягон чиз скидка мекунанд. ҳар се рақамошон кор ме рақамҳои Тоҷикистонош ҳастанд дӯстони азиз ва рақамҳои дута Россия ҳар даш кор мекунанд. ҳар дашта мақсад WhatsApp доранд. Марамат дӯстони азиз, бор аз территорияи Москва ба Тоҷикистон, ина Акай Нозим таҷрибаи чанд солаи корӣ. Кадоме ки бор равон кунасем, марамат на занг занем, ёки занг занем ҳамаша ба шумо фаҳмонам бортона рӯй кунем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 10 ҳастад боадрон ки светои сафед Дубайка. соли бори 2008 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини холияи мотори 1.16 коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз, кондитсионераш мегӯяд кор мекунад, старт стоп дорад, дӯстони азиз, печкаш мегӯяд кор мекунад, утилизатсия дӯстони азиз дорам мегӯяд, документошоне ки нав мегӯяд тамом шуда ҳастад, 4 та баллон мегӯяд 80%, ходовойш камтар мегӯяд кор дорад, мотор мегӯяд расход надорад, коробка соз, аккумулятор нав, дӯстони азиз, салоншам тозакай. мошин свети сафед, баллоншам ҳолати корӣ, дискаҳои фасон, мошин ҳай мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. нархи мошина мегӯяд 68 000 мегӯем, боз мегӯяд муомила мегӯяд мекунем камтар дига ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб, қишлоқи Питовни. дӯстони азиз, шаҳри Кулоб дорад. нархи мошин 68 боз муомила дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастии ахира 3220 кор мекунад Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Россия ахира 65 инашда WhatsApp дорад, инаша кор мекунад. мошин старт стоп, кондитсионер ҳамаш мегӯяд кор мекунад, утилизатсия кардагӣ, фақат як ҳуҷҷат мекунӣ, ҳай мекунӣ. марамат оиди ҳамин Corolla 10 ягон маълумот хоҳед, ягон саволоти зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан, дар рақамошо ки дар WhatsApp занг занен, ба шумо фаҳмонда метиҳам. дӯстони азиз, шумо там агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, одамое ки ягон чизи фурӯш дошта бошед, дар рақамҳои болобда 2020 WhatsApp, Imo, Telegram ҳама чиз пайваст сурат рӯй кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастад боадрон ки соли бори 2007 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини холӣ, моторош 1 литра, коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони мошина ҳуҷҷатош буд шудага ҳастад, мегӯяд минус мекунем, яъне ки ҳуҷҷатоша мегӯяд пурша мегзарем. мошин мегӯяд дигар ягон камбудӣ надорад, баллонш 80%, ходовой соз, 4 та электропакет. мошина салонш тозака, светои сафед, мошин соз мегирӣ, фақат ҳай мекунем. нархи мошина мегӯяд 56 та мегӯем, бо мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтарда ва агар ягон Opel ам боша, ягон Opel Sedan Hatchback, Opel арзонак болои сумам тени хелам
вариант қабул мекунанд. Мошин дар шаҳри Бухтар нархи мошини 56 та боз муомила дорад. Хай биметонед ки маълумотои пурраша аз рақамошон гирем. ин ҳамин рақамҳои билайн кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp дорад. Мошин дар шаҳри Бухтар шахсоне ки виц мехарем метавонед ки маромад занг занед срочное. ва одамое ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқул наёфта бошед, дар комментари назди кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкера ба хотири меҳнатҳои мо дар ягон занед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва подилсаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, срочнаи грузовой газель. соли 46 2006 сол аст ки сӯзишфурӯш мегӯяд дизеле мотор мегӯяд 5 цилиндра дӯстон азиз, моторуш мерседес мегӯяд дӯстони азиз. хоб дизелай 5 цилиндра дӯстон мерседес мусо бортуш мегӯяд 4.5 ба 3 ба 3.5 дӯстон ки 4 ба 3 ҳамин хел 4 ба 3 аст дарозии кузов фурӯштамин борт. хоб коробкаш механика балони ҳолати кура дӯстони азиз, салоншам тоза карда, мошин ҳолати хуби техникӣ дорад. бортуш 4.3. хоб чӣ хеле гуфтем грузовой газель дӯстони азиз, нархша мегӯяд 70000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. ҳамин як дуна сурат дошта, ҳаминро пешкаш карда, кадоме ки бо мехарем кам карда, агар хоҳем бо суратҳои нав шумода роҳӣ мекунанд. мошин дар ноҳияи Ёвон, моторуш мегӯяд зурай навай, мақсад ай мерседес мегӯяд 5 цилиндра дӯстона дизел ва 2006 сол. маромад намқа маълумот дода гаста, мошин соза мегӯяд дига маълумоти тариқи телефон дар ноҳияи Ёвон, рақамҳои дастӣ, мегафон ва рақамҳои WhatsApp-шон маромад занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи хетчбек срочна. соли 46 1990 аст ки сӯзишфурӯш газ бензинай мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд соза 4 дискаҳои фасон, балонашам ҳолати корӣ. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то охири ноябр дӯстони азиз. хоб нархи мошина мегӯяд 23000 мегӯяд, боз мегӯяд муомила мекунем. мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, номерош транзит дӯстони азиз. мошин синят карда гастаем то охири ноябр мегӯяд, ҳуҷҷат дорад, чихолакҳои фасон задагӣ. хай 90 сол инам хеле светои кабутаки необичный. аввал чӣ хеле свет мегӯяд. нархи мошина мегӯяд 23000 мегӯяд, боз мегӯяд камтар муомила мекунем ва мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 23000 сомон аст, боз камтар муомила мешавад. дута рақамҳои соҳибшона ҳардаршон кор мекунад, рақамҳои 75 да WhatsApp дорад. ҳардар рақамҳошон кор мекунад. хетчбек дар Душанбе маромад занг занед. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш намекунем. мезанем одамое ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳем ки дар фурӯш монда, яъне ки реклама кардан, маромад дар рақамҳои болобуда, ин наҳа 2020 WhatsApp, имо, Telegram дорад, чизи фурӯшӣ бошад, роҳӣ кунем, реклама мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайкера дариқ надоред занед ва навори моро дар рафиқотон подилсаш кунед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метавонем компания Акай Парвиза. Акай шуморо аз территорияи Москва, дӯстон аз территорияи мақсад аэропорту, аз территорияи мақсад метро омада, мақсад ки қабултон мекунанд, яъне ки мегиранд ва ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. опити мақсад ки уже 10 сола 12 сола уже опити корӣ дорад дӯстони азиз. ҳам забони урусиро медонад, ҳам забони узбекиро, ҳам забони тоҷикиро. мошиношон мошинои комфортни се намуд марка мошин дорад, кадомиша хатон интихоб кунем дӯстони азиз ва мақсад ки хай тоозира ягон клиента пададид кардагӣ нестанд. мақсад ки бо ягон мушкилӣ бошад дар документҳои шумо, хай кӯмак кушонад то ҷои имконият, яъне ки мерасонад. компания боварӣ, компания Акай Парвиз таҷрибаи корӣ дорам. маромад ҳардар рақамҳошон дар WhatsApp аст, ҳардар дӯстон аз кор мекунанд, метавонед ки муроҷиат кунед. агар шумо айноми канали мо гап занед, бо ба шумо ягон скидка ва мақсад ки бо хубӣ мекунанд. компания Акай Парвиз маромад шахсоне ки мехоҳанд мисол пересини граница гузаштан, метавонед дар ин рақамҳо муроҷиат кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон, Opel Astra F дар кузифи караван светои сафед. соли 46 1997 аст ки сӯзишфурӯш бензини холияй, моториш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ду дари пешаш электропакет дӯстони азиз, яъне ки ба кнопка боло пой мешавад резор дута пешаш. хоб хадавоиш мегӯяд 100%, моториш мегӯяд 100%, дискаҳои простои калпак дорад, балонш ҳолати корея, намхали светои сафед. мошин мегӯяд соза нашуд, ягон расходша нагуфтан, хай як ҳуҷҷат юша гуфтон мепурсед. росига ҳамин хел маълумот додан соҳибшон мо ба шумо расондем. ҳай мошин дар сурат соз метавад. нархи мошина мегӯяд 31000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 97 сол, карава 31000 сомон дар шаҳри Бухтар. акин нашуд ҳуҷҷат ва чашкаҳош метавонем ки ай соҳибшон пурсем. мана рақамҳои мегафони соҳибшон, рақамҳои дастӣ, WhatsApp маромад занг занед.
дӯстон азиз бозам такрор мекунем хоҳиш ки лайкора заненавора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia ҳастаи баъдурон ки светои сафед соли бори 1995 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина рости гап чӣ расхҳо дорад нагуфтем, мисол чӣ хеле ҳуҷҷат дорад, мақсад чашкаош чӣ хеле дӯстон барои ҳамин маълумот чахтон ки мошин мегӯяд содасаи хайки по-любому ягон кор дорад ки нархон арзон ай. нархи мошина мегӯяд 8000 сомон гуфтест, яъне бо ягон сум муомила мешавад. Мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Daewoo Nexia 95 сол бо нархи 8000 сомон. ина рақамҳои соҳибшон ҳастанд 918 ахира 66 марамат метавонед ки маълумотша аз соҳибашон аниқида гиред. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастанд дӯстон Opel Astra F дар кузови караван бо ятаи дигар. соли бори 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд содатсони азиз камтар хеле кор дорад, мегӯяд намедонам ки дар гиҷош бошад бампер шаё ки намедонам камтар мегӯяд мақсад ки кор дорад. мошин нахада мегӯяд мерава меояд. нархи мошина мегӯяд 18000 мегӯем бо арзон мегӯяд ягон мекунем. вад мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Opel Caravan дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки Opel Caravan бо нархи арзон монед, баъди шумо арзон хай камтар мелич мегӯяд кор дорад. 18000 маромад рақамҳошон ҳастанд вавилон метавонед занг занед. одамое ки дар комментария нависед мақсад чӣ хел мошини монем нависед пешкаштон мекунем. одамое ки мошини фурӯш дорем дар рақамҳои болода 20 рӯй кунем, мо реклама фурӯшта мемонем. мегзарем ба ҳаштум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастаи баъдурон ки MTZ 80 дӯстони азиз, мақсад ки солош мегӯяд 2006 солай 2023 сол мегӯяд айрасия мегӯяд овардем. дӯстони азиз трактор мегӯяд ҳолати хуби техникӣ ҳастай. хоб ҳама ҷош мегӯяд 100% кор мекунад. дута мегӯяд аккумулятор дора 110 мегӯяд. хоб дута аккумулятори нав, якта пулук мегӯяд, якта дӯстони азиз мақсад ки теличка дорад. хоб трактор мегӯяд суд ҳастай. акам мехоҳам маълумот нависед 2006 соли раднояша мегӯяд 2023 мегӯяд айрасия мегӯяд овардем. ва трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш ва фурӯхта мешавад бо нархи 160000 сомон дӯстони азиз. боз муомила дорад. пулук ва телечка қатишай 160 марамат. ина рақамҳои телефоншон ҳаст, занг занед маълумотша гиред. рости гап маълумотҳои боқимондаашон мегӯяд тариқи телефон мегӯяд соҳибаш ҳамаша метавонед марамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон Opel Vectra A. соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хайхи дар навор 100% маълум аст ки хай кор дорад. мошин хай хушугаштагӣ ай. нархи мошина мегӯяд 15000 мегӯем, боз мегӯяд муомила мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи қабодиён дӯстони азиз. 95 солай люкам дорад. нархи мошин 15000 сомон ҳастай. мошин хай кор дорад, яъне ки ҳамин нархи арзон берасход нест. ина рақамҳои мегафони соҳибшона дар ноҳияи қабодиён маҳрамат 15000 сомон ҳастай. муомила дошта метавонед ки занг занед маълумоти пурра аниқша худтон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ВАЗ 21015. соли бори 2003 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. састиянаш дӯстони азиз мегӯяд зур ҳастай, бад нест мегӯяд дӯстони азиз. танировкаи ҳуҷҷат мегӯяд бурчидагиай. хоб дискаҳошо мегӯяд восен дӯстони азиз, восен басина восенам хел. балонш мегӯяд ҳолати кураса сенсора замок дӯстони азиз, моторш инжекторай. ва нархи мошин мегӯяд 17000 сомон ҳастай. танҳо мегӯяд дар назди капоти мошин мегӯяд савдо мешавад. инам хеле сифата не ки ҳуҷҷат танировкаш бурчидагиай. 17000 бисёр не, ягон сум мегӯяд мегзарем ва ҳархел савол натием. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз фақат суми холи 17000 камтар бисёр не. беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, фақат конкретна харидор дӯстони азиз. марамат парамои рақамҳои дастишон метавонед занг занед харид. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон Opel Astra F дар кузови седан. соли бори 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи дӯстони азиз мошин мегӯяд камтар мегӯяд мотор кор дорад дӯстони азиз. мошин дигар хел созай. нархи мошина мегӯяд 14000 мегӯяд соҳибаш, бо мегӯяд арзон мекунем, яъне ки пули камтар расходча мегзанад. яъне ки фақат мотор мегӯяд тамом, яъне ки моторош расход дошта намедонам мисол ҳоли мекунем ки камтар ягон мелиш дорад, ҳамин хел камтар мегӯяд моторош кор дорад.
мошин дар Душанбе 14,000 сомон аст. Opel 93 имсол нархи арзанда ва рақамошон дар поини видео. Агар одамое ки мисол агар вақт дошта бошанд хоҳанд ки мошина тайёр кардан мешавад ки мисол гирен ва расход гирен ҳай ки марама. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 астаи баъдорон ки Toyota Camry дубаи астае ки светои сафед эска кадагӣ. соли 26-2008 сол астае ки суҷифариш бензини хулияи моторш 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин кондитсионер, электропакет, коробка автомат, дискакои фасону свеча свети сафед зур. нархи мошина мега 77 мегем, камтар арзон мешавад. Мошин яъне ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, агар мошин савдо нашуда бошад метавонед ки шумо савдо карда гирем мошина рӯзи гап шав уже дар чанд ҷо рекламада уже мондагидан соҳибшон. агар ки реклама мо нав омадаест, агар успех кардем метавонем гирем ша. дӯстон азиз, намедонам ки мошина чанд қа арзон мекунад мекунам ки дар насиб то мошина успех кардем. мошин барои ки нархш арзон мондагия срочная мошин дар пойтахтае дар Душанбе рақамҳои соҳибшон мегафон. фақат конкретна харидоро беҳуда мега нороҳат накунем харидоро. خب شما دا اگر هم خالی ماشین فروشی خونه زمین ماشین در رقم‌های بالا 20 تا رقم میکنیم و دامایی که ماشین خرید در کامنت‌های نوشته پیشکشتون میکنیم. دوستان از همین قبل نواری که ما کردیم پیشکشتون این بود نواری موزه ما تا ویدیو آینده.